Lancuser LS 600 против Lancuser LS 200 дар наори имруза. Асалому алейкум барударо, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Дар наори имруза мо оиди Lancuser LS 600 ва Lancuser 200 барои шумо як видеои хуб омода кардем ва пешкаш мегардонем. Ва ҳамаи мо хуб медонем ки нархи Lancuser 200 чи қадар аст. Ва ҳоло бисёри он нафарҳое ҳастанд ки намедонанд ки Lancuser LS 600 арзишаш чӣ қадар аст. Ва фурӯши Lancuser LS 600 дар охири соли 2021 ва 2022 ба фурӯш гузошта мешавад. Ва мо имрӯз оиди ин мошин барои шумо як маълумоти кӯтоҳ омода кардаем ва чӣ қадар арзиш дорад дар Россия барои шумо маълумот медиҳем. Пас наора то охира тамошо мекунем. Албатта ки лайкро аз ёдатон наброрен, ин барои мо як пешрави хуб мешавад. Бародарони азиз, 19 июли соли 2021 компанияи Toyota маросими муаррифи нави Lancuser 600-ро баргузор кард, ки сохтори чаҳорчӯби онро нигоҳ медошт, аммо дар айни замон нисбат ба Lancuser LS 200 хеле муосиртар шуд. Қабули фармоиш ба маҳсулоти нави ин мошин моҳи июл кушода шуд, аммо оғози фурӯши он дар Россия моҳи август ба нақша гирифта шуда аст. Аввалин версияҳои бо бензин ворид шуда ворид мешавад ба Русия, дар ҳоле ки тағйиротҳои дизелӣ бояд то тирамо мунтазир шавад. То ҳол барои LS 600 се конференция пешниҳод шудагӣ аст, ки ва худи ҳамин Lancuser LS 600 дар се комплектатсия ба фурӯш гузошта мешавад, ки он элеганс, комфорт ва 70 ва нархи ҳамин модели Lancuser LS 600 аз 5.6 миллион рубл оғоз мешавад. Ва худи компания Toyota ҳамин модели LS 600 ро гуфтааст, ки ба куҷое ва ба ҳама ҷое ки меравед сиҳату саломат бармегардед. Ва дар айни замон Lancuser 200 дар Россия 5 миллион рубл яъне арзиш дорад. Ва бинаи бардаро ки Lancuser LS 600 дар 300 яъне ба фурӯш гузошта мешавад, кам елеганс, комфорт ва 70 солагӣ. Ҳамин се комплектатсияе ки ба фурӯш гузошта мешавад, ҳар се ҳамин бо нархнома доранд. Ҳозир ман оиди нарх навояш гап мезанам. Ҳамаи онҳо бо муҳаррики V6 3.5 битурбо, 10 банди автоматӣ ва ҳама ҷониба муҷаҳҳаз мебошад. Нархи пойгоҳи Lancuser LS 600 5.613.000 рубл аст. Яъне нисбат ба Lancuser 200 201.000 рубл зиёдтар аст. Ва нусхаи махсуси 700 солагӣ LS 600 бошад, арзишаш 7.665.000 рубл ба ҳисоб меравад. Ва LS 600 элеганс бошад, бо чороғҳои пешрафти LED рефлекси, бастани маҷбурии диференсиали марказ, тугмаи ба кор даровардани муҳаррик бо сканери изиангушт, дастрасӣ ба хизматҳои онлайни брендӣ ва нуқтаи вайфай муҷаҳҳаз аст. Дар кабина системаи нави мултимедиявӣ, насли нав бо дастгирии Apple CarPlay ва Android, нишастҳо бо дастгириҳои танзимшавандаи лумбарӣ ва назорати иқлими минтақавӣ дугона ҷойгир шудааст. ва LS 300 комфорт бошад, инчунин бо ва курсиҳои пеш гарм ва вентиляция шуда бо чарми сунъӣ мулоим карда шудааст. Шишаи зидди изоляция ва тирезаҳои канори дарҳои пеш насб карда шудааст. Дар қафо каналҳои иловагии ҳавои мавҷуданд, ки назорати иқлимро аз чор минтақа
مشاهده میکنن. غیر از این کمفورت پلوس داروی قوطی های خونو کرده شده در بازوی مرکزی زرده های بسیم و اینالیزاسیای نامه باشد. بوی نخوش رو نیست میکند و هوای سالن رو توزه میکند و ارزشی ورسیای کمفورت پلوس 6,861,000 روبل رو تشکیل میدید. افتوموبیلی تویوتا لند کروزر 370 سالگی باشد. بالاپوشهای چرمی حقیقی، لیوکی برقی، گرم و ونتیلیاسیونش دوی دیومینی کرسی ها، دیفرنسیال های محدود در محور قفا و پروفیل فرمایش تنظیم شونده برای رژیمی روننده معین شدگی است و دیاگنال اکران مولتی مدیا باشد 12.3 دیومین است.